амри додситонӣ дар бораи тахриби ин ду бинои баландошиёнаи навсохт дар маркази Душанбе соҳибони манзилҳоро нигарон кардааст. Ака агар чапак кунад, шахсан ман ака ҷои зист надорам. Дар ҳақиқат ака тафтиш кардаам бурӯетон ман ҷои зист надорам бародар азиз. Ман якмуш бо болои ин да ака қарздор шудагиам. Мумкин ки ман қарз болои қарз дабо дар кӯча мондан. ҳам қарздор ҳам дар кӯча мондан худотон тасаввур кунед чӣ хел мешавад. дигар соҳибони манзил аз суҳбат худдорӣ карданд. Пулиси Душанбе рӯзи 13 октябр дар саҳифаи фейсбукии худ хабар дод, ки ин ду бино дар хиёбони Рӯдакӣ ноҳияи Шоҳмансур худсарона ва бо роҳи омода намудани санадҳои сохта бунёд шудаанд. бархе аз сокинони дигар дар суҳбатҳои бидуни сабт ба мо гуфтанд, ки чӣ гуна бо гузашти бештар аз 1 соли зисташон дар ин бино масъалаи ғайриқонунӣ будани он ё ба таври ғайриқонунӣ сохтани он ба миён гузошта мешавад. пурсише, ки дар дигар ниҳодҳои давлатӣ аз ҷумла дар ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур, дар додситонии Шоҳмансур ва додситонии шаҳри Душанбе ба он посух нагуфтанд. Пулис иддао дорад, ки Ҷамшед Азизмуҳаммадзода соҳиби ин ду бинои навсохт ба 16 нафар дар ин ҷо ғайриқонунӣ хона фурӯхтааст. ба иттилои манобеи радиои Озодӣ, Ҷамшед Азизмуҳаммадзода дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва назараш ба чунин иттиҳом маълум нест. вале сокинон гуфтанд, ки дар даст санадҳои расмӣ доранд ва таи бештар аз 1 сол аст, ки пули обу барқ ва дигар хидматрасониҳои иҷтимоиро пардохт мекунанд. мақомот ҳанӯз шарҳ надоданд, ки ин тоҷир чӣ гуна ин ду бинои баландошиёнаро бино кардааст ва чаро то анҷоми сохтмон санадҳои онро касе тафтиш накардааст. нигарониҳо аз тахриби биноҳои замони шӯравӣ борҳо садо додааст, вале тахриби баландошиёнаҳои навсохт хусусан дар маркази пойтахт камсобиқа аст.